албатта дар бораи чанд пешравии шербачаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар гузашта гуфта будем. ҳамватанони мо барои 1000 нафар хӯрокҳои миллӣ шӯрбову ош омода карданд. Tacik pilavı hazırlanıyor. Teşekkür ederiz onlara. Dorukxonaи Shifofармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Эпимедионаи паста барои боқувват кардани мардонагии бадан ва ҳамчунин барои ҳавсаларо баланд кардан. Мази ҳанзал барои дарди миён, даст, по ревматизм. Равғани хелба барои хунукгирифтагии гурда, пешобдон, простатит, сангунамаки гурда. Самёнван барои иштиёҳ ва бузбала шудан. Инҳо сабаб Худо шифо, Шифофармо ҳамаро шумо. баъд аз ҳодисаҳои охири Туркия ва Сурия ки ҳазорон нафар бехонаву дар, ҳазорон нафари дигар маҷрӯҳ ва ҳазорони дигар ҷони худро аз даст доданд, вале бо умеди зиёд кӯмак ва дастгирии сокинони зарардида ҷумҳурии Тоҷикистон пешсаф аст. албатта дар бораи чанд пешравии шербачаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар гузашта гуфта будем. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар Туркия муқимиянд, дар шаҳри Қаҳрамонмараши Туркия ба зарардидагони заминҷунбӣ 7-8 бала зиёфат оростанд. ҳамватанони мо барои 1000 нафар хӯрокҳои миллӣ шӯрбову ош омода карданд ки аз ин иқдом ҳама шод буд. хӯрокҳои омодашуда ба муассисаҳои таълимии шаҳр ки бо номи Мавлоно шинохта шудааст ба нафарони эҳтиёҷманд дода шуд. баъд аз ин воқеа мардуми шаҳри Қаҳрамонмараш бахусус эҳтиёҷмандон шоду масрур гаштанд ва мардуми Туркия миннатдории худро ба мардуми тоҷик ва нафароне ки махсус ин амали некро роҳандозӣ намуданд сипосҳо хонданд. навори дар даст дорем, биёед барои исботи гуфтаҳо онро тамошо мекунем. Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Özel Beyza Koleji'nde Tacik pilavı hazırlanıyor. Depremzedeler Tacik pilavı. Ve bu arkadaşlar, gördüğünüz bu arkadaşlar, teşekkür ederiz onlara. Tacikistan'dan geldiler. Tonight we are gonna have pilav from Tajik pilav from Tajikistan, and these friends are coming from Tajikistan for helping out the children of Kahramanmaraş.